дар пойтахти кишвар шаҳри Душанбе таҳти сарпарастии Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ аввалин мусобиқаи Кафа Футзал Кап байни 6 тими минтақа Тоҷикистон, Эрон, Узбекистон, Қирғизистон, Туркманистон ва Афғонистон оғоз гардид. Тими миллии футзали Тоҷикистон таҳти роҳбарии Пайрав Воҳидов бозии аввали худро бо якачини футзали Узбекистон доир кард. рақобати дастаҳо дар маҷмӯаи варзишии универсалии Душанбе, қасри теннис ва маҷмӯаи варзишии обӣ доир гардид. Дар рақобати мазкур миллипӯшони тоҷик дар як рақобати баробар бо ҳисоби 4-2 шикаст хӯрданд. бозиро футзалбозони кишвари мо хуб оғоз карданд. то голи аввали рақиб миллипӯшони тоҷик чанд имконияти хуби голзанӣ доштанд. аз он ҷумла Баҳодур Хоҷаев, Идрис Ёров, Файзали Сардоров, Комрон Алиев имкониятҳои хуби голзаниро аз даст доданд. дар рақобати мазкур футзалбозони узбек аз ҳолатҳои стандартӣ бо самар истифода намуданд ва муваффақ шуданд. аз он ҷумла дар дақиқаи 16-уми дидор Дилшод Раҳматов, сарвони тими миллии футзали Узбекистон, аз партофти кунҷии ҳамдастааш Мансур Одилов истифода намуда голи зебоеро вориди дарвозаи Фирӯз Бегмуродов намуд ва ҳамзамон дастаашро ба пеш баровард. бо гузораи 2 дақиқа Ҳусниддин Нишонов голи дуюми тимашро вориди дарвозаи миллипӯшони мо кард. дар дақиқаи 19-уми дидор пас аз зарбаи Файзали Сардоров бозигари рақиб дар дохили ҷаримагоҳи хеш бо даст бозӣ кард ва довар ба дарвозаи онҳо пеналти таъин намуд. ҷаримаи 6 метраро Сардоров бидуни иштибоҳ вориди дарвозаи Равшан Элибоев намуда ҳисобро 1-2 кард. қисми аввал бо ҳамин натиҷа ба охир расид. Абубакр Усмонов, узви тими миллии футзали Узбекистон, дар дақиқаи 24-уми қисми дуюм голи сеюми дастаашро зад. бо гузораи 1 дақиқа капитани тими миллии Тоҷикистон Дилшод Саломов дар як ҳолат дарвозабони рақибро фиреб дод ва голи дуюми миллипӯшони моро зад. дар дақиқаи 33-юми вохӯрӣ бошад Илҳомҷон Ҳамроев аз ҳайати мунтахаби Узбекистон бо голи задаи худ ба бозӣ нуқта гузошт. бо ҳамин тартиб дидори тимҳои миллии футзали Узбекистон ва Тоҷикистон дар даври аввали мусобиқаи Кафа Футзал Кап бо ҳисоби 4-2 ба суди якачини Узбекистон хотима ёфт. дар даври дуюми мусобиқа ки имрӯз баргузор мешавад мунтахаби Тоҷикистон бо якачини Туркманистон дидор анҷом медиҳад. мусобиқаи Кафа Футзал Кап барои тимҳои минтақа аз он ҷумла якачини футзали Тоҷикистон марҳилаи омодагӣ ба мусобиқаи интихобии ҷоми Осиё 2024 ки моҳи октябр баргузор мешавад ба ҳисоб меравад. Хочу поблагодарить команду Таджикистана. Очень хорошо игру показали сегодня. А к игре, если подходить, очень много мы грубые ошибки сделали в обороне. И с этим ошибками пропускали голы. Вот будем смотреть эти все моменты. В следующую игру будем готовиться, чтобы такие ошибки не делать. بازی خوب شد و حریف رو نظم شناختیم و گفتم که حریف از لحظه‌ای که گلزنی بود استفاده برده توانست. ما در همین لحظه‌ای که داشتیم استفاده بردن توانستیم. قسم یکم خوب بسیارتر بود، امکانیات‌ها زیادتر بودن و سه چهار امکانیات خوب داشتیم. در قسم دوم دشوارتر بود. با نگاه نکرده امکانیات‌های گلزنی بودن، لیکن حریف هم از стандартҳое ки истифода хуб буд ду гол зад. инчунин дар даври аввал мунтахаби Афғонистон дар як бозии пургол бо ҳисоби 5-4 Қирғизистонро шикаст дод. яке аз қудратҳои футзали сайёра тими миллии футзали Эрон бошад ба таври ҳангомавӣ бо ҳисоби 1-2 аз Туркманистон шикаст хӯрд.